чораҷӯҳии саривақтии милитсияи ноҳияи Спитамен ба ҳаракатҳои ҷиноятӣ дузди таҷрибадоре нуқта гузошт, ки қаблан 3 маротиба суд шудааст. гумонбаршуда дар ин навбат низ мехост бо роҳи дуздӣ рӯз гузаронад, аммо ба мақсад нарасид. амали ҷиноятии ошкор ва роҳи ӯ ба самти маҳбасхона тахту ҳамвор гардид. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен ҳангоми пайгириҳои оперативӣ вобаста ба ҷиноятҳои нокушодаи дуздӣ, ки дар ҳудуди ноҳия давоми 3 моҳаи охири соли равон ба қайд гирифта шуда буд, ислоҳношавандагии нафари қаблан 3 маротиба судшуда шаҳрванд Узоқов Умеҷон Эркинович, соли таваллудаш 1982, сокини ҷамоати деҳотии Турсун Улҷабоеви ноҳияро ошкор намуданд. дили ба пули муфт одат карда, боз роҳи ӯро ба самти маҳбасхона тахту ҳамвор намуд. 7 ҳолати дуздӣ аз манзилҳои истиқоматӣ ба ӯ нисбат дода мешавад. این طرف گذاشته آمدم دیدم که دروازه قلفش آویزان بود من این قلف می‌سوزد با وارد حاصل کردم خواننده هیچ کم نیست است ثانی اون توشبه دیوار رو گذاشته رفتم از دیوار گذاشتم کنه خانه манзилҳои ҳадафи яғмогар қарор мегирифт, ки қулфи овезон доштанд. тавре Узоқов нишон дод медиҳад дар қулф ва деворҳои иҳотавӣ на ба манфиати соҳибхона, балки ба манфиати ӯ хизмат менамуд. пули нақд ва тилловорӣ предмети асосии дуздиҳост, ки тасарруф шуданд. ба иттилои тафтишот дар сурати наёфтани пул ё тилло, гумонбаршуда лавозимоти рӯзгор ва ашёҳои маиширо низ бо худ мебурд. мо саҳрода будем, ҳамин дузо даромада ҳамаинҷо кашилок буд, 5000 сомон пул буд ва ҳамин тиллои ангуштарин ҳамин ҳозиринги бозорба 4000 ва мегифтаги чизо дузда бирафтагида. манзили аксари ҷабридаҳо замони ҳадафи гумонбаршуда қарор гирифтааст, ки соҳибонаш бо сабабҳои гуногун дар хона ҳузур надоштанд. масалан, санаи 1 май, вақте ки аъзои оилаи Соҳибовҳо, истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Турсун Улҷабоев, кӯчаи Спитамен ҳавлии рақами 27 барои анҷом додани корҳои саҳроӣ аз хона берун рафта буданд, дар манзилашон дуздӣ содир шуд. ё ин ки Оқилаҷон Устобобоеваи нафақахӯрро ҳангоми дар меҳмонӣ буданаш ғорат карданд. ҳуҷраро бетартиб ва либосҳои ҷевонро ба рӯи фарш паҳну паришон карда, 2 ангуштарии тиллоӣ ва 2000 сомонӣ пасандози нафақаамро ба яғмо бурдааст. дуздиҳо дар рӯзи рӯшан, аниқтараш нисфи рӯзӣ содир шуданд. сокинони шаҳраки Навкат ва ҷамоати деҳоти Турсун Улҷабоеви ноҳия асосан аз чапдастиҳо зарар диданд. қисме аз далелҳои шаъиро милитсия аз гумонбаршаванда Умеҷон Узоқов рӯёнида нисбати ӯ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.